Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Чанд вақт шуд, наворҳои нав набуданд, бародаро. Мушкилиҳо бисёранд. Хоҷагиай, хайр, пай хоҷагиам гаштан дар кам кам гаштаистем. Имрӯз тасмим гирифтем, ки дар бораи як марде, ки яқин биҳиштист, яқин марди Аллоҳ аст, шери Аллоҳ аст, номи наворро ҳам «Марди биҳиштӣ» мемонем ва ин чаро ки марди биҳиштӣ, инро ҳам дар борааш сухан мегӯем. Ин мард Бобои Абдулваҳоб аст. Бобои Абдулваҳоб шахсест, ки Ғундараи Болоро зодгоҳи худ медонад ва даст ба ободии Ғундараи Боло задааст. Деҳаи Дараи Ҳайрон 10-20 километр боло дар солҳои 90 як хоначае сохт. На фақат ки имрӯз, имсол, балки қариб 25-27 сол шуд, ки як хонае, ки ӯ дорад, барои тамоми мардум, мардуми на танҳо диёри Вахиё, барои бисёриҳои ёрӣ расондааст. Ин роҳ наздиктарин пиёдагузар тариқи кӯҳҳо ба сӯи Дарвоз аст. Дар кашмокашиҳои солҳои 90 мардум вақти гузар тарафи Дарвоз дар ин хона шаби худро рӯз мекарданд. Ҳамин хонача ҷони ҳазорҳо нафарро наҷот додааст аз сармо, аз торикӣ, аз шаб. Дар Ғундара, дар деҳаи Ғундараи Боло ҳоло касе зиндагӣ намекунад. Мардум барои девлоғ меоянд ба иҷа. Ина девлоғгаҳи Бобои Абдулло. Мардум тобистон меоянд, баҳор меоянд то тирамоҳ, чорвоҳои худшонро меоранд барои ҷамъ кардани равған, қурут, дигар дигар масолеҳи ширӣ ҷамъ кардан. Аз баҳор то тирамоҳ меоянд, дар ҳаминҷа нигаҳбин мекунанд чорвоҳои худшона. Ҳамин хел боз ҷамъ мекунанд равғани зард бе ягон ГМО, қурут ва дигар дигар, чака, қурут, қаймоқ, дигар дигар. Дар тирамоҳ агар инҷа биёй, инҷа телефон намегира, ин будильникай. Дар баҳор, тобистон инҷа биёй агар, ҳатман як коса ҷирғоти ба маззаи девлохиро мехӯрӣ. Хоҳӣ нахоҳӣ, гузар кардиам, файрод мекунанд, як дағои ҷирғот метиҳанд. Ба ғайр аз ин боз ягон фатир маскав, дигар дигар имкон ҳаст. Раҳе, ки ба Ғундараро меоя, гуфтем, ки 15-20 километр раҳай. И 15-20 километр раҳа Бобои Абдулваҳоб ҳар сола бо булдозер меояд, тоза мекунад. Бо вуҷуди ин ки дар инҷа зиндагӣ намекунад, ҳар сола меоя, ҳаминҷара раҳша мекушоя, тоза мекунад, мерава. Хоначае, ки гуфтем, Бобои Абдулваҳобай, ҳар сол мо ира вайрон мекунем. Бояд ки мо ира бисозем, баръакс, мо ира вайрон мекунем, хоначара, ки оромгаҳ, такягоҳ, истироҳатгоҳи моай. Бояд мо ҳар сол ира обод кунем. На, хел нест. Мо ҳар сол ира вайрон мекунем. Бобои Абдулваҳоб омада, ира аз нав барқарор мекунад, месоза, мерава. Муддати қариб 30 сол шуд, ки ҳамин корро мекунад. Баъзеҳо ҳастанд, ки мумкин биган, мумкин гуфтанд, мумкин мегӯянд, ки мусафед чӣ кор дорӣ, бира баест. Дар мақсад ай забони дигарро гуфтаистам, дар хунат бағел чӣ кор мекунӣ дар ҷа? Не, бародаро, ин як дарси ибрате барои ҷавоно, ки дарс бигиранд, ки ҳар як фард бояд ватани худша обод кунад. Мардак мусафед шудагиай, гуфтам, ки ҳар сол муддати 30 сол шуд, ки меоя, ҳамин раҳа ба булдозер, ба ҳар хел ки боша, мекушоя раҳа, хонаша меобод, хоначаро обод мекунад. Дараш кушодаай, дар дарунаш печка, ҳезм, ҳама чира меора, мемона, мерава. Вақте ки боз баҳор омад, байни баҳор меоя, тобистон меоя, на ҳезмаю, на печкай, на ягон чиз. Хонаашам қариб вайрон шудагӣ. Боз месоза, барқарор мекунад, боз мерава. Бародаро, ин хеле одама яқин марди биҳиштӣ гуфтан дар кор. Ин хеле одам, агар худашам хурд боша, дилаш дили шерай. Бародаро, мо, бародаро, Бобои Аллоҳо бай моро 200 сомон надодааст, ки мо ай ӯ таърифи дурӯғ кунем, мисли баъзеҳо, медоне, таърифи дурӯғ кунем. Не ки чанд вақт боз шуд, ки мо омадани будем ҳамин тараф, бояд дар бораи навор бикунем, ки чунин одамо бояд зиёд шаванд. Ин хеле одам, ба гуфти русо, мизернанд. Ками дар каманд шахсоне, ки ба дили кушод меоя, ватаншо обод мекунанд. Ин хеле одамо каманд. Ин хеле одаморо ҳайкалшон бояд сохтан дар кор дар маркази Душанбе. Бародаро, имсол бошад, бобои Абдулваҳоб тасмим гирифт, ки дар иҷа хонаи замонавитар бисоза. Сохтмони хона идома дора, мардум ҳам кор карда истодаанд. Инчам хона барои худаш намесоза, хона барои мо сохта истодааст. Бародаро, ҳар рӯз муддати чанд вақт шуд, ки ҳамиҷа ана мошина меёра, мардум қатӣ, боз мардум ба як пуштара ба ҳамин мошин мисли такси бепул омада рафта истодаанд. Мошин, мошин латифай, мошина, мошини гибрида, бародаро, 66 52 53 МТЗ, ҳамаш якҷоя. Анаи тараф Ғундараи поён меган, инам Ғундараи поён. Бобои Абдулваҳоб худаш ана ҳами ҷай дидемаш. Ана ҳами одам бобои Абдулваҳоб. Ҳозир ба пеша мерем, суҳбат мекунем қатиш. Бародаро, яке агар гузар карда ин тараф, ҳатман ои бо маззаи ғундара чидан дар кор. Ё ҳозир камай, ай ҳамиқа камтар намешавад. Баҳор бисёр дарёай, маззааш бисёр бомаззаай, бародаро, лекин камбудиш ҳамин, ки дар ҳамин об моҳӣ нест. Беҳад оби хубай, зарар намекунем. Шам дуромадгоҳи Ғундара, ино сев, дарахтҳои сев. На ин тараф раҳай, мо бояд ба ҳамин раҳ бигзарем, рем. Бародаро, бобои Абдулваҳоб қатъи ҳам суҳбат шудем. Ҳозир камтар меоянд, боз ҳам суҳбат мешем. Аввалин саволе, ки додемаш, гуфтем, ки ами чиз, ба чӣ мақсад хона месозӣ дар ҳамиҷа? Ин савола асосан додан дар кор нест, баро ки ҳар кас ҳар коре ки кина, чӣ кор дорӣ? Лекин мо ҳам савол додем, ки ба чӣ мақсад ами хонаро сохтаистай? Гуфт: «Бачам, ба ҳамон хотир, ки як раҳгузар, як гусалаков, як одам меоя, ҳамиҷа шав места, албат раҳмат мегуфтагист». Бародаро, ҳар кас и хеле сухан гуфта наметавонад, ҳар кас дили гурдаи и хеле сухана гуфтанӣ надорад. Бобои Абдулваҳоб, Мансуров Абдулваҳоб, инчунин хотиррасон кард, ки Нурмаҳмади Бозорӣ ва Ҳоҷи Мансур, ин ду нафар ҳам саҳми калоне гузоштагианд дар аввалин бор сохтани ҳамин раҳ. Гуфт, ки 1,06-а дар ҳамин раҳ пора пора карданд. Ин қадар рафтан омаданд, ки 06 пора пора шуд. Бобои Абдулваҳоб тӯли чандин сол, ҳар сол қариб тӯли 30 сол масолеҳи сохтмонӣ кашид овард барои ба ҳамин Ғундарара. Агар ҳама ин масолеҳи ӯро ҷамъ мекардем, даҳҳо хона сохта мешуд дар инҷа. Лекин дар фикри гузашта тамоман нест, фақат дар фикри оянда асту ободкорию ободсозӣ. Ира Кремли тағои Абдулваҳоб меган. Я фирма пул. Пӯё аз самолёт нестанд. Мухбир мо пурсида, хонара чӣ сабаб қади соз кардеста? Дароз халқ барои одамои раҳгузар. Камта? Худои таоло инҳоро обод кунаву ба тамом обод шаванд, шуморо ба камоли пирӣ бирасонаву ҳамин сариман пир ту кунаву. Дар хизмати ватан бошед. Дар хизмати бояд ватан бошед. Доим худо. Офарин. Агар ҳаракат кунам, бояд ватанро биёд обод кунам. Ин мулк мулки хуб аст, бо ин ҳам зиндагӣ ҳамаш мешавад. Гап дар ҳамин хешабор омадан шуд. Ин ки мо рост кардем, дар роҳи худо, бояд дар он раҳгузар. Ин инҷа боз кадом одамое ки боз дастшон мераса, боз дигар иншоато кунанд. Ватан номаш гум намешавад. Дар Ватан обод гум намешавад. Ин манзараи абадӣ аст, абадӣ мемонад. 12 сабой ҳами ғундара гузаштагиай. Бобой, фақирбой, кучакбой, мирзобой, гадобой, худоназарбой, ҷумбушбой, 12 бое ки крупный гузаштагӣ аст, ки асари шанасари гуфта нақшу доштад, ҳами ғундара гузаштагиай. Ин мулк мулке нест, ки партоҷӣ, ки халқи мо фақат ҳам ба шамакӣ қирғана мезанаву ба ватани бобогишон меянд, ки ватанашон обод кунанд. Мо ҳамаро илтимос мекунем, ки я яка пачаи дар ватани падарашон рост кунанд, ватани падарашон обод кунанд. Илтимос аз халқи мақсад Ғундара. ҳамин. Дурост, шаш бача дорем, ки пас аз сари мо ватанам ҳуй накунанд. Баъд ватанам хаб обод кунанд. Ин ҳами зиминро ҳамаша гирифтаем, дар дар ҳозира замонда дар мунай то наму болои тай ҳавдор ихтиёр дар мунай. Биён, кадоме ки меян, беғарзе бачаҳои ман хешабор биён, ватанашонро обод кунанд. Ина дар ҳару ҳашт қишлоқ ободай. Панҷ ободай, Харазм ободай, Дишаби ободай, Лайру ободай, Дур ободай, Хиз ободай, дар ҳару ободай. Халқи мо ба як ғундара ки ҳами қадр нов бурмага намяк як хонача рост кунанд, як тобистон ақаллан биён, тобистон зиндагиро шурӯъ кунанд. Чунин ҳами тобистон дар ватани сархин биён бурон, ин хидмати соло дар дилшу кай медодад, буршу номаълумак. Ина мо ҳамин шуд, ки 84 ҳафта илтимос ба ҳамаш дорам, ки хешабор биён, ватанро обод кунанд. Хеле ки бачаҳои дар ҳару обод кестанд, ҳамин хел халқи ман бояд обод кунанд. Шуд дорудан, ҳамашу дорудан. Қувватшу мераса, ба ҳама мераса, биён, ватанро обод кунанд. Ина пайдариҷон, илтимоси ман мусоид ашрофтосон ҳамин. Ҳам шаш бача дорам, шоу, Изатшоу, Диловаршоу, Акбаршоу, Хисравшоу, ҳамаша дорам, бачаи бачао. Соғ, саломат, Аҳзамшоу. Боби, Айҷу. Асламшоро фаромӯш кардӣ. Асламшоу, шаш бача надорам оташ. Саидшоу. Сайшоу, ҳамаш ҳастанд. Талабшоу, Сайшоу, шаш невера дорам, шаш бача. Ин бачаи ман нагуфтӣ ку. Ҷа саҳмгузорои асосиш ҳами шофери мошини 52 53 ҳамия. Ина акай Маҳмадсаид. Ман акай Маҳмадсаид дар номаш дунум бача. Кора карди. Саид одар ман. Маҳмадсаид як гап зад. Як ҳафта шашида ҷамол хеш табор дар ҳару ҳамаш мордам кан. Мана хеш табор дар ҳамаш марадор. Ина дор бачашир. Бача акай пирамард Саид ном дора, най додар Муҳаммадҷон ном дора. Як ҳафта шаси девол ба Симон кас қади гирифтан, ки дигар амар барбор ба одам зиндаро местаи. Шофёрам гу, Боби. Шофёра. Шофёра. Шофёр бохи шофёр. Латифа гуфтем, ӯ хизмат асосӣ. Шофёр ҳақдан. Ку маълима. Отказ каз ку. Иза шора, иза шора мера дам хура шо, исмаш меда хура асу. Дидани хилат буд. Я сурат мабгире. Да хура шора. Я Маҳмадсаид як гап зад ку. Чум ами. Чӣ гап зам охи тағондара? Ҳамин башар офади худо, ки се кас дигар ки биёянд, тари хона соз кунад, худо хоҳ. Прораби мо кам асои зуна. Ободӣ мешава, ободӣ буна, ободӣ мешава. Ин хоначаи пешакӣ соз кардагид, мардума сахт хизмат кардагия. Иншоалло, ки иш бо солҳои сол бо хизмат мена, бо данод раҳмат мерава. То вақте ки хонат ҳаст, ахта ҳеҷ кас мардум фуромӯш намена. Ҳами як мошин дор шаш ҳами рай худара тика кард, омад дар ҳамиҷа қадир Муҳаммади бозорӣ ҳар сол худ бормади хуба дар қишлоқи мо. Як бача тавои худашон аз дунё гузашт. Иҷа кас ваъда кан ки меем хона рост медем. Муҳаммади Бозорӣ қади Ҳоҷи Неъмон. Леки кайф аст? Аввал Худо аҷизи Ҳоҷи Неъмон обод шид. Як нор шашад ҳамин раи Ғундара сика кард. Рафтан омадана. Мо аю то ҳастем зинда надорем. Ин мардако ай даври пеш буданд, ватана дӯст медоштанд. Ана ҷураи мо бошад, ман ин ватана обод кестанд. Агар ҳар иса одам ира и кора каам наметунав, ягон кора и тарира каа наметунав. Ин мардако Чингизхона, Чингиз даври ана гӯё ки гузаштагии пеша и ами мардак ай Чингиз и Мансуров Абдулваҳоб ай Чингиз гузарундагиай. Гузарундагиай. Аму Чингиз қади и кор кааги нестак ҳозир. 70 сол шиги инҷа гӯ вайрун буд, ин мардак обод кеистааст. Обод кеистааст, ин аки гӯё ки инҷара обод зебо мегардонад. Барои мисол бо одамои наврӯид ки наврӯидо бо биёянд ҳамиҷа бинанд ки ҳамин мардак ҳамин хеле корора кардааст, чӣ кеистааст. Ана нигаҳ ки наи ана пирамарду Саида овардагӣ ина иҷа гӯё ки дар худи ана кистони ана чӣ ана Ғундара пики коммунизм ина иморат кеистааст. Иморат ча нигаҳ ки чӣ хел сангошу суратоша бигӣ бача нигаҳ ки ира партов дарса ин мардака бинанд ки чӣ хели меҳнат кеистааст. Ай санга чӣ хел ранги ғишт доред девол кааги ай мардак чӣ хел деволи хуб кааги ай ва симент чӣ қати санг қати гуфт бироваридеистааст. Ана мо боши и ободии гӯ ки ҳами Ғундара ҷура ин хелия розӣ. Агар ба ҳал агар ҷумунаи брат дастгири сахт мукаррамара санг ҳамаро кашидан оварда ёрдам кардан ҳама хешта бурда мо розӣ. Хусусан ба роҳбари район мо розӣ. Мега тағоё бе масалан бод ки хайги дастҳо то зимистон бире боз баҳор биёед кишу кор тунаки касб кунем бо ҷамъ бигир ки бире ба хонаотон бо баҳор биёед. Иам дастгири хуби роҳбари район монад. Роҳбари район иам ҳастак. Лекин аввалин бор мо аз хизматҳои амо Ҳоҷи Неъмонро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем. Ҳани Раҳмати Бозориам алай бачаҳо амаком омадан аҷа гуфтан ака наи мадака фаро 14 дар 13 метр хунам рост ки ина ваъда карданд то ҳозира сини ҳамиср гузарам накистанд. О дунёдоранд, о итари корора намекунанд, ита пула расход наменанд, о мелишиниянд. И дили гурдае ки Мансурова и охи итари одам камай, камай гузаштагишам камай. Ҷои авратҳо местодагӣ. Инҷа ҳамомаш. Инҷа лоқмоқша ба дар мекунанд, ин ҷои печкаш, иси гузаштагӣ, баъд ҷои ҳамомхона худаш мешавад. Ин тарафшам ҷои аброди печка будаст аз ҳиҷра, ҳам баня гарма, ҳам ҳиҷра гарм. Хоначакҳои дурумадони хушрӯ кардагия. Чара шуд? Ҷон. Бале. Ҳаминҷа биё бо ҳаминҷа, ҳаминҷа наомада, лайру ҳаминҷа хунест вақта. Ҳаминҷа чанд гектар биё биё ҳаминҷа. Ау лайру биё шош об надора охир. Бобои Абдулваҳоб гуфтанд, ки аввалин бор солҳои 88, 89, 90 аввалин бор вақте ки сохтмонро дар инҷа шурӯъ карданд ва хотиррасон кард, ки ҳамроҳи падари мо усто Иди падари ман нақл мекунад, ки аз даҳмардаҳои ҳамин гирда атроф 15 то гӯспанд хайр барое ки дар ҳамин ҷо ободӣ шуда истодааст, барои ҳамин 15 та гӯспанд хайр карданд аз нақлҳои ӯ. Сар мебрав, бод оят мехунав, баъд се тегаш мон. Баъд се тегаш мадор будам. Кишузу да флаг майдаш брим шкан. Баъд ба начаи аэропорт чанҷара номараши срочно хурган. Кирамадр буд дар хона расуд гашт омад. 15 та гӯсфанд тонохро омиҷа омад. Вақте ҳам туға буд кардан. Туғи бобия. Акҷо омад? Ҳамин дамардо овардан. Ай рӯи пишта ва дашт узбаку ва ҳар Тори сарсу 10 тирзани намеранам. 15 та гӯсфанд рӯи тонохто омад, ҳамун туға буд кардан да соли чандум гуфтим? 88, 88. 78, 78 буд. Давраи Союз бура. О, давраи Союз буд. Мо ай 5 мон омадам, ҳаминҷа галаро овардам, галаро дағундара хӯрдам та инҷа зарка дошт. Баъд ҳаминҷа чанд рӯз истодем, ки акай Абдулваҳоб омад. Акай Абдулваҳоб омад, баъд угам бору банш ҳамта кашид, овард, баъд ҳаминҷа асбоб гирехтанд. Асбоб ҳаминҷа гирехтан, рафтан дар ҳамин сари ҳотел рафтан дарё кем, ки баъд зарка хӯрад. Шаш асб баъд ҳаминҷа хамбурундем, ки шаш асб ғалтид мурд. О, нами роси тарҳел аст. Лафай дар думаш мега кирм, кирмай. Як кирми сиёҳ будаст, кирми сиёҳак. Баъд ҳаминҷа ҳар як байтал ҳаминҷа мурд, ки ҳаминҷа бор кем бурем, баъд ҳамун панҷ та ҳалол кагира, баъд ҳавилдара баъд буран додан. Он кардем. Медонам. Хош ба намерасид. Ин ҳами ҳозир ҳаёта қурбон қати назри назди давлат. Меяд аэропорта, мо баргузар раҳ менем. Раҳ менем, бор кунем мошинаро. Бор мекам, аэропорт хонаса симон будох. Ду мошенникан фред чанд гашта? Ак мо намедем охир. Ай мо баргузар раҳ. Мошенникан вар. Уша мо намедем. Ҳела ро. Аю, оғи буда сурата бигирад. Оғоз, худам со хизмат кардам. Файзали буд. Аги худо хоҳ худо ҷон ҳамад мекард. Намекафа. Раҳбан боз намешавад. Ну та. Бо хурҷа рост ка, чико кеста бача? Замбар. Ин монолит меган ира, монолит рехта иста. Замбар нақиби. Сангои девориро буран мондан ҳам ҷо ту мекунӣ. Қат чукнем, сангои нафис нафис ту оварагӣ. Ҳоли бо хелаш танаи лестницаш меравад. Лестницаш танаи гирд бред. Ки ай ҳамаи тараф бирмааб шава. О? Ку? Таш намераса қавуя. Як тахташ мемоне. Миса калта буда. Ха да пояш ки задидам сари поя. Ами те ҳаму ҷамъ. Не девол не қафо рафтаги ами дар. О, пиздар. Болош кушода ё. Ам тризани кушода. Сенс ментакш ки бай мо. Така омаз ҳамҷа дар банд бумад. Ҳамҷа шитаги будем, яке шохои така бармада. Дидемш, ҳами хестам давидам, ин тирш дод. Хестам ҳами давидам, унҷа та нови чи бай сари шуд. Ҳамунҷа лихш, лихш қадқум. Баъд лихши дар ховора ки задам, ай боло қафид дармад. Ай бари болом дармад. Афид баъд бурд дар ҳамун шух дангалам кард. 100 метр дар ҳаво рафта. Баъд як вақте хестам бар ман баъд نه خیلی شوخه این سویا داره چنگ است انا انا میتریه او بلنده ایسا همون همون تا بعد برد دنگل بعد کلیبر همونجا جورا چوش در دست مونده کلیبر بیدرک شد بولتی کلون نداره جاقی در دست کلیبر همونجا غلط بعد بوری اومم یافت کچی هم دست обрезной просто мешавад. Дигар хулоса ки нашид унам ҳош шуд. Брид усто бо пистолетиш кард, чон кард, тавоиш дод бирам. Ана уҷара аус бини, ин ҳами хел шухи кабута. Ин ҳами хел шух ҳами кабута, дар ҳами болош унай хеле чи дора, тақалтрак дора, мисол сад дора. Иҷа. Хеле буд ки пана дар дур намерасид, дар қариб мерасид. Ина мисол ҳозир ӯро ҳами калибра агар ҳамун прицелша наои намерасам. Ина ми расана мисол мегӯ ина агар бо 100 дора, не 50 дора, 70 дора, ана ҳами тари дора. Ҳамун чиша прицелша туғри ҳамуро агар туғри биёя. Қай боварда со? Чарс мезанад фақат. О, Оли и хаг намеред баъд мунемаш. Не, не, кобинки. Калма об ман ҳуй хӯрдам. Рафтам. Рафти? Ҳо. Ирани мезанам ни бачо. Не. Бегаи як кор дорам. Успедам. Бародарони азиз, навори мо ҳам ба охир расида истодааст. Боз як бор дигар хотиррасон мекунем, ки чунин шахсиятҳо қобили таҳсин, қобили офарин, қобили ёд кардан ҳастанд ва чунин шахсиятҳо номашон то абад боқӣ мемонад ва чунин шахсиятҳо бояд боиси ифтихори мо, боиси ибрати ҳар як тоҷики фарди тоҷдор бошад. Бояд ҳар яке мо ҳаракат кунем барои ободии ватани азиз. Ҳар ҷо ки боша, ҳар қадар ки боша, чӣ қадар ки боша, заррае ҳам боша, саҳми худро дар ватани азизи худ бигзорем. Ҳар куҷо ки боше, бародаро, зиндаву саломат боше, дар амони Аллоҳ боше. То боздид. Мардуми дараи Ҳайрун қатъи Мансуров раҳ сохтестанд, дастакӣ булдозер натуни сохтанд. Гуфти одамо. Бо наге ки ина Мансура диде ён боша, саркор. Ко ҷамоли сидига ки мардуми Ғундара бо наган ки ана кор накардан раҳа.